ба ҳама салом дӯстон. Голи зебои Роналдоро ба дарвозаи Самдория аз баландии 2.5 метр то ҳол ҳама муҳокима мекунанд ва бинобар ин имрӯз ман ба шумо фикру ақидаи баъзе аз футболбозон ва тренеронро оиди ин гол ҷамъоварӣ кардам, аз ҷумла интервюи Зидан, Сари, Месси ва дигарон. хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо AdinXBet мебошад. дар он ҷо шумо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро меёбед. дар ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood соҳиби 6500 рубл шавед. имконоти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. голи Дибала низ мисли ҷаҳиши Роналдо ки гӯё садсолаҳо дар ҳаво боқӣ монд зебо буд. мо хуб бозӣ кардем, хусусан дар қисми аввал. дар қисми дуюмо бозиамон каме бад шуд, аммо ба ҳар ҳол дарвозаамонро зери хатар нагузоштем. мутаассифона натавонистем як голи дигар зада тақдири бозиро ҳал кунем, зеро дар охири бозӣ вақте Самдория ба ҳамла гузашт метавонистем гол сар диҳем. даста дар ҳолати хуб қарор дорад. ростӣ дар қисми дуюм футболбозон дур аз якдигар ҷой гирифтанд ва барои Самдория мавқеъҳо холӣ доданд. Роналдо мисли бозингарони NBA буд. ӯ 1.5 соат дар ҳаво истод. Дигар ҳеҷ гуфтание нест, танҳо бояд ба истеъдоди ӯ қоил шавӣ. голи Роналдо аз футболбозони оддӣ хело фарқкунанда аст, аммо набояд ҳайрон шавем вақте Роналдо аз чунин баландӣ гол мезанад. ӯ аз ин ҳам баландтар паридааст. ҳавасмандии ӯ барои боз ҳам беҳтар шудан ва бо худ кор кардан ва хоҳиши ғалаба кардан, албатта натиҷааш чунин аст. мо аллакай аз корҳое ки Роналдо мекунад ҳайрон намешавем. метавонем аз ӯ ҳама чизро интизор шавем. ман хурсандам ки бо ӯ дар як даста бозӣ мекунам ва ба Ювентус фоида оварда метавонам. боварӣ дорам ки мо ҳоло бисёр гол мезанем. боварӣ дорам ки мақсади Роналдо ин кӯмак кардан ба Ювентус барои ба даст овардани ҷоиза аст. дар ҳолате ки ӯ ҳозир қарор дорад боварнокарданист. ин бача наметавонад пир шавад. вақтҳои охир танқидҳо нисбати Роналдо ӯро сахт ғазабнок карданд ва баъди ин ӯ натиҷаҳои хуб нишон дод. гол хело зебо буд. ман бори аввал бо чашмонам чунин голи зеборо дидам. дар Эл Классико мо натиҷаи аз ин беҳтарро интизор будем. мутаассифона дар ин бозӣ ҳеҷ кас гол зада натавонист. албатта ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳардуи дастаҳо дар маркази майдон ва хатти ҳимоя хуб бозӣ карданд, аммо дар охир дар табло ҳисоб 0-0 буд. ба ин нигоҳ накарда мо дар ҷадвали Ла Лига пешсавем ва аз натиҷа розӣ ҳастем. бояд ба бозии навбатӣ таваҷҷӯҳ кунем ва ин солро хуб ҷамъбаст кунем. голи Роналду бозӣ бо сар яке аз ҷиҳати беҳтарини ӯ мебошад. ҷаҳидани ӯ хело зебо буд, аммо ҳамзамон ба худ мегӯӣ ки ин ягон ҷои ҳайроншавӣ надорад. барои Роналдо ин кори оддӣ аст. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? барои чӣ Роналдо ин қадар баланд мепарад? ин аз чӣ вобастагӣ дорад? ҳатман фикри худро дар комментария нависед ва аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро, ки аз хабарҳои муҳим ва шавқовари футбол хафон намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.